чанд рӯз пеш чандин бародарони мусалмони мо аз ноҳияи Ванҷ дар ман шикоят карданд ки блогнависи маъруфи тоҷик бо тахаллуси Абдураҳмон 09 14 август як навори видеоӣ нашр кард, ки дар он рейди занони ҳиҷобпӯш ва ҷавонписарони риштдор дар ноҳияи Ванҷи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон сабт шудааст. Рейдҳо бо сабти пешакии видео баромадҳои мансабдорини давлатӣ, ки сокинони ба дини худ риоякунандаро танқид мекунанд, ки қаблан дар платформаҳои минтақавӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба навор гирифта шуда буданд, ҳамроҳ гардид. Аслан ман ҳамчун намояндаи ҷавонони ноҳияи Ванҷ ин гуфтори нописанди Абдураҳмон ки ба воситаи шабакаҳои хусусан истифодабарандагони сомонаҳои иҷтимоиро муроҷиати раиси Кумитаи ҷавонони ноҳияи Ванҷ, ки дар он ҷавонони риштдорро танқид кардааст, хашмгин намуд. Дар натиҷа сокинони ноҳия бо талаби нест кардани ин паёмҳои видеоӣ ва қатъи рейдҳо ба маҷлиси мардумӣ қарор дода ба маркази ноҳия рафтанд. мо онҳоеро ки кӯшиш мекунанд ба либоси занони мо даст дароз мекунанду риши ҷавононро метарошанд, миёнашонро мешиканем, гуфтанд сокинони маҳаллӣ. ва пас аз як рӯз кулли мардуми Ванҷ ба берун баромаданд, як митинг карданд. ба гуфтаи блогер, мақомоти маҳаллӣ бо эътирозгарон гуфтушунид анҷом дода, талабҳои онҳоро қабул карданд, аммо бо шарте ки ин созишномаҳо набояд ба расонаҳо интишор шавад. аммо як шарт монданд. ҳукуматиҳо гуфтанд ки бояд ин гапҳо ва ин корҳо расонавӣ нашавад. ёдрас мекунем ки блогнависи ҷавони тоҷик бо лақаби Абдураҳмон 09 бо видеоҳое ки сиёсати режими Раҳмони алайҳи ислом бударо танқид мекунад, маъруф мебошад. дар гузашта мақомот бо мақсади манъ кардани танқиди режим аз тарафи блогер ба хонаводаи ӯ фишор оварда буданд, аммо новобаста аз он блогери ҷавон фаъолияти худро идома медиҳад. аз кор рондани модари ман сабаб намешавад ки ман амалҳои худро бас кунам. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон як роҳ дорад имрӯз. Дискриминатсияи диниро дар ҷумҳурии Тоҷикистон бас кунанд. рейдҳо нисбати заноне ки ҳиҷоб ба сар мекунанд нашавад.